бародароне ки дар федератсияи россия шаҳри москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали юрист тиҷей ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. шаб бахайр ба ҳама нафароне ки ҳамин авори моро тамошо кардестанд. хостум як видео пешкаши ҳама тамошобино бикунам дар мавзӯе ки чӣ хеле ки пештар рӯзи 4 март як овозаи беасос баровардагӣ будану ҳама орду равғану дигару чизҳо харидорӣ карданд ва имрӯз 18 март боз ҳамин хеле як овозаи беасос дар байни мардум паҳн шуда дар интернет, дар сомонаҳои интернетиву дар байни мардум, яъне ки овозаи ҳамин паҳн шудае ки ҳамин рӯзи 18 аз соати 11 шаб то соати 5 саҳара шаҳри Душанберо дезинфексия мекардиянд ва ҳеҷ кас бояд аз хонааш берун набарояду дару тирезаша ҳама маҳкам бикуна, бишинанд дар хона. Бародарои азиз, агар ки ҳамин чизҳо ҳақиқат медоштанд ё ҳақиқат дошта бошанд, дар шабакаҳои телевизионӣ таъкид мекунанд ва ба мо ҳамин хабара мерасонанд. Ба мо шумо таъкид кардан мегӯянд ки мақсад ҳамин фалон соат фалон рӯз дезинфексия мекунанд, аз хонаотон набироен ё ки дигар чизҳо. Не ки ҳамин чизҳо асос надоранд. Боз мегӯям ки дар байни мардум мо бояд худмон шубҳа дар дили мардум наандозему ба чизҳои беасос дода нашавем ва бовар накунем. ҳоло он ки шукронаи худованд аму беморӣ дар кишвари мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шудагӣ нест. ҳаму беморӣ вуҷуд надорад. худованд ки ба кишвари мо умуман ҳаму беморӣ наёяд ва аз ҳаму беморӣ ҳамаи моро худованд нигаҳ бидорад. худованд ҳамин чиза хост, ҳамин бемориро хост дар рӯи замин паҳн шид ва боз иншааллоҳ худованд бихоҳад ҳамин беморӣ аз рӯи замин нест мешавад. фақат дуо кунем бародарои азизу ягон гумони бад накунед, ба ҳар хел овозаҳои беасос дода нашавед. ягон намуд дезинфексияи шабона нест, ягон намуд беморӣ вуҷуд надорад дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳар чизе ки мекунанд барои пешгирӣ кардан мекунанд ки мабодо пешгирӣ бикунанд ҳамун чиз пайдо нашавад. ҳама кори мекунанд, ин маънои ура надорад ки беморӣ дар Тоҷикистон ҳаст. ин маънои ура дорад ки пешгирӣ кардестиянд халқа. фикри маву шуморо давлат кардестай, пешгирӣ кардестиянд. барои ҳамин ҳар овозае ки ҳаст асос надоранд, бовар накунед. агар ягон пешниҳод шиданӣ бошад ба шаҳрвандо, албатта ки давлат хабардор мекунад дар шабакаҳои интернетӣ ё ки дар шабакаҳои телевизионӣ, ҳамаро хабардор мекунанд. ба ҳамин хотир ба ҳар хел овозаҳо дода нашавед. ва боз як чиз дига ки савол додан границаҳо маҳкаманд ё ки не. албатта границаҳо маҳкаманд бародаро. касе ки дар Россия қарор дорад билет нагирен, Тоҷикистон омада наметавонен олӣ, ва касе ки дар Тоҷикистон аст шуморо ҳам билет нахарен ки билетотон месӯзад, ба Россия рафта наметавонен, ё ки ба Узбекистон ё ки ба Қазоқистон ё ки ба Қирғизистон. чӣ сарҳадҳо маҳкаманд, чӣ роҳҳои оҳан маҳкаманд ва чӣ самолётҳоро парвозша қатъ кардагиянд. ҳамаш як муддати муайяна, иншааллоҳ ки бо ҳамаш хуб мешавад. дар канали ман юрист тиҷей подписатсия кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед ҳама касо.